салом, дӯстони азиз. Рӯзи ҳамаатон ба хайру шодӣ бошад. Умедворам хонуободу тансиҳат ҳастед. раҳмат, ки моро тамошо мекунед ва дастгирӣ мекунед. аз ҳамаи шумо миннатдор ҳастем. имрӯз 23 феврал аст ва мо хостем камтаракка кам бошад дастархони идона ташкил диҳем. дар ин ҷо ман як намуд пироги манник пухта истодаам. барои пирог ба мо 3 дона тухм, 1 стакан шакар, 1 стакан шир, 1 стакан орд ва 1 стакан маннаи крупа, инчунин разрихли тел ва ванилин 10 граммӣ лозим аст. дар аввал мо 3 дона тухмро бо шакар лат мезанем. баъд ширро ҳамроҳ намуда нағзакак омехта мекунем. баъд аз он разрихли тел ва ванилинро ҳамроҳ мекунем. баъд аз он ана ҳамин хел орд ва маннаи крупаро аз элакча гузаронида омехта мекунем. дар охир 100 миллилитр равғани растанӣ ё ин ки маргаринро об карда ана ҳамин хел ба хамирамон ҳамроҳ мекунем. чӣ хеле ки дида истодаед. ана хамири пироги мо ҳам тайёр шуд. акнун мо лалии тафтонро ана ҳамин хел равған мекунем ва маҳсулотамонро ба дохили он мерезем. тафтони мо ба дараҷаи 160 градус монда шудааст. пирогро 40 дақиқа дар тафтон гузоштам. ҳозир мебинем канин пухт аст ё не. пухт аст албатта. акнун дарунашро мебинем. ана аҷоибот омадааст. маззаашам хело нағз аст. рости гап фарзандони ман аз тортам дида ҳамин хел пирогҳои бекремро нағзтар мебинанд. як хел тортро дӯст медоранд, лекин бисёри пироги бекремро нағз мебинанд. дар ин ҷо боз самбуса пухтам, лекин ин дафъа хамирро аз магазин харидам, лекин ба ман ростигап он қадар писанд наомад. дар ин ҷо як намуд салати осон бо 3 намуд маҳсулот тайёр карда истодаам. барои ин салат ба мо лозим аст 5-6 дона тухм, гӯшти мурғ ва занбӯруғи маринованишуда, яъне ки очонида шуда мегӯянд ба забони тоҷикӣ. ҳамаи маҳсулотҳоро ҳамроҳ бо ҳам омехта намуда майонез ҳамроҳ мекунем ва нағзакак омехта мекунем. салатро шумо метавонед бо хости дилатон чӣ хеле ки хоҳед оро диҳед. ростига мо барги салатиро фаромӯш кардем, нагирифтем.
акнун салатро бо худи тухм оро медиҳам. ана ҳама чизҳоро реза карда тамом кардем. майонезам ҳозир ҳамроҳ мекунам. ана омехта мекунем ва салати мо тайёр шуд. салати осонакак бо 3 маҳсулот. дар ин ҷо салатро ба тарелкаҳо мегирем. хеле ки дида истодед, ман ба тарелкаҳо гирифтам ва болояшро бо сафедии тухм оро медиҳам. сафедии тухмро аз тёрка, яъне ки турбтарошак, сӯрохии хурдаш мегузаронам ва дар гирдаш зардиҳои тухмро мегузорам ба мисли гул. ба тайёр кардани хӯрокамон сар мекунем. барои хӯроки мо лозим аст дил, ҷигар, пиёз, равған, булғорӣ, помидор ва намак мувофиқи таъм. боз ягон приправа ё ин ки мурч, ягон чиз хоҳед агар ҳамроҳ кунед.
خوراکی ما هم قریب تیار شد. اکنون ما جگری پخته ما را برای محصولاتمون میریزیم و از بالایش کартошка رو نیز میریزیم، البته نمک کرده و از بالایش کم ترکک پاپریکا ریخته دهانش رو میپوشیم تا پختنش. انا بینید خوراک ما جوشیده ایستاده است. کم ترکک چطوری که دیده ایستاده میکوبیم، یک جویه نمیکنیم، لیکن کم ترکک برای تگش نگرفتن است. در اینجا مرغ رو نیز از دخوفکا یعنی از تفتان گرفتم، پخته است و خوراکمون هم تیار شد. اکنون میبرداریم. راستی گپ دسترخوان رو ویدیو کردن نتوانستم. خیر دوستان، تا ویدیوهای آینده در پناه خدا باشید. آن کسانی که به کانال ما ابونه نیستند، اگر ویدیوهای ما به شما پسند باشد البته ابونه شوید، لایک رو نیز فراموش نسازید.